ассалому алайкум мардуми шарифдори иксон, умедворам хуб ҳастем. Вобаста барои қазияи Қори Фарух ман чӣ гуфтанӣ ҳастам? Мо мехостем ки ё рӯзи шанбе ё рӯзи якшанбе дар эфир Қори Фаруха қатъӣ ба ном ҷабрдида бояд рӯпарӯшо мекардем. Ҳамаш маълум мешид ки ҳақ аст, ки ноҳақ. Но Қори Фарух биромад бахшиш пурсид. Бахшиш пурсидан маънои тарзидан нест. Бахшиш пурсидан як нишонаи мардӣ аст. Бояд собиқ Мадинатур, Иса Мусатур ҳамад мешиносед, қатъӣ бегимот, ё бояд бибуранд аз зани тоҷик бояд бахшиш бипурсанд. Имина аз бевазанои тоҷик. Собиқ Мадинатур. бахшиш бипурс. Аз ҳамада хуб бош. ман аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам. Ба ном блогерони тоҷик. Ягонтаи шумо қори нестед. Ягонтаи шумо мубориз нестед. Ман ба гапам ҷавоб медам. ҳамаи шумо ба ном блогеро, ай ба ном мухолифи тоҷик ягон чӣ камӣ надоред. Апа ва хоҳар ҳастед.